тадбирҳои амалие ки аз ҷониби ҳукумат ва давлат таҳти роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти фароҳам овардани шароити лозима ва таҳкими инфраструктури соҳа андешида мешавад, аҳли маорифи шаҳри Исфараро муваззаф мегардонад ки барои баланд бардоштани сатҳу сифати таҳсил ва дониш аз худкунии хонандагон саъю талош намуда корҳои судбахшу муассирро анҷом медиҳанд ки муҳассилин дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявию хориҷӣ мақоми ифтихориро ба даст оранд. дар ин радиф аз ҷумла дар муассисаи таълимии давлатии литсеи рақами 5 шаҳр шароитҳои созгори муосир барои илмомӯзӣ фароҳам гардида, раванди таълим бо истифодаи технологияҳои нафтарини таълимӣ ки ба баланд бардоштани салоҳиятнокии амалӣ ва малакаҳои ҳамаҷонибаи хонандагон нигаронида шудааст, роҳандозӣ мешавад. хонандаи синфи се ин муассисаи таълимӣ Ҳусноварҷон Умаров бори аввал нест ки дар озмунҳои бонуфуз иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегардад. ин навбат ӯ аз озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст бо ғолибият баргашт ки боиси нишоту фараҳмандии ҳамсабақону омӯзгорон гардид. ӯ дар номинатсияи адабиёти ҷаҳон байни хонандагони синфҳои ибтидоӣ муассисаҳои таҳсилоти умумӣ соҳиби мақоми аввал гардид ки ин дастовард на танҳо барои муассиса балки барои кулли кормандони соҳаи маорифи шаҳр боиси ифтихор мебошад. Ҳусноварҷон аз адабиёти ҷаҳон 430 асари насрӣ ва зиёда аз 75 асари назмиро мутолиа ва аз худ намудааст. аз замони кӯдакӣ ӯ аз китобхонӣ шавқу рағбати афзун дошт ки ин боис шуд ӯ иштирокчии ин озмуни бонуфуз гардад. ҳусноварҷон яке аз хонандагони соҳибистеъдоди мактаб дар ҷоддаи илмомӯзӣ ба шумор рафта талош бар он меварзад ки дар оянда низ дар чунин озмунҳои сатҳи боло фаъолона иштирок карда дар муаррифии шаҳри азизаш саҳмгузор бошад. аз аввали кӯдакиам бо китобхонӣ шавқу рағбати зиёд доштам. ин боиси он гардид ки ғолиби ин озмуни бонуфуз гардидам. ман пеш аз ҳама миннатдории самимонаи хешро ба пешвои миллатамо мерасонам ки барои мо наврасону ҷавонон чунин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявиро ташкил намуданд. ба ман барои озмун тайёр дидан ба ман Шарипова Гулсарахон омӯзгорам, модарам Умарова Дилнорахон кӯмак расонданд. ман ба ҳамсолони худ тавсия медиҳам ки онҳорам китоб хонанд ва ба чунин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок варзида дониши худро санҷанд. маҳз дар натиҷаи заҳмати аҳли омӯзгорон ва муносибати ҷиддиву эҷодкоронаи онҳо хонандагони муассиса дар олимпиадаву озмунҳои шаҳриву вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ фаъолона иштирок карда соҳиби мақому ҷоизаҳои ифтихорӣ мегарданд. барои сазовор гардидан ба ин дастоварди шогирди муассиса омӯзгори пешқадаму навовар Гулсара Шарифӣ саҳми арзанда гузоштааст. мефахрам зеро 5 нафар шогирдони хешро тарбият намудаву дар ин озмун муваффақ кардан кори саҳл нест. инак имрӯз шогирдони ман дар соли ҷорӣ низ 2 нафар шогирдам Умаров Ҳусноварҷон аз номинаи адабиёти ҷаҳон мақоми аввалро соҳиб гашт. шогирди дигарам Шарипова Аминахон аз номинаи адабиёти классик мақоми сеюмро. Умаров Ҳусноварҷон яке аз шогирдони беҳтарини ман буданд ки супоришҳои маро хеле фаъолона иҷро мекарданд. супоришҳое ки ман медодам аз номинаи адабиёти ҷаҳон, ҳам аз адабиёти рус, аз адабиёти осиёи марказӣ, аз адабиёти Кавкоз, адабиёти Амрикои Лотунӣ, адабиёти Амрико, адабиёти Аврупо, тамоми адабиёти адибони баччагонаи ҷаҳонро дар бар мегирифт ки барои хонандаи синфи се ин бениҳоят мушкил буд, аммо супоришҳое ки ман медодам бо муваффақият фаъолона иҷро мешуд. мавриди зикр аст ки баргузории чунин озмуну олимпиадаҳои фаннӣ ба дарёфти ҳарчи бештари хонандагони болаёқату соҳибистеъдод мусоидат менамояд. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст нишони бедории фикрӣ ва оинаи равшани сатҳи маърифати насли соҳибистеъдоди кишвар мебошад. иштирок дар ин озмуни бонуфуз шаҳодати равшан аз ҷустуҷӯ, заҳмат, покизагии ният, китобдӯстӣ ва ҷаҳонбинии васеъест ки имрӯз барои рушди давлату миллат арзиши бебаҳо дорад. хушбахтона бо пешниҳод ва худи сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таи чандин сол аст ки дар фазои Тоҷикистони маҳбубамон озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст баргузор мегардад.
خوانندگان و ساکنان شهر اسفره با این آزمون جمهوریوی خاصتا دقت مخصوص خود را داده با اقبال بلند با فتح نصرت های بلند در این آزمون ها شرکت می‌ورزند. پیش از همه مینه‌داری صمیمی خود را به پیشوای معارف پرور خلقمان، فرهنگ پرور خلقمان رسانیدنی هستم که با تأسیس این آزمون ها در ضمیر فردای نسل نورس تاجیک فرهنگ کتاب و کتابخوانی را بیدار نموده ایستادند. خرسندی بخش است که اشتراک خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی شهر و دهات اسفره در آزمون و المپیادها زیاد گشته سطح دانش خوانندگان جواباً به غمخوری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان به ساحه معارف بهتر گردیدن شرایط تعلیم و تربیت بالا می‌رود. صابر ایوبی، صاحبان قربان، شهر اسفره، اخبار.